дар пули миллии панҷсомона акси ки тасвир ёфтааст. дуруд дӯстони азиз, ман ҳастам набиҷони саддабдор ва фирдавс умаров, хабарнигорон рӯзномаи хатлон. 15 апрел рӯзи зодрӯзи сардафтари адабиёти муосири тоҷик Садриддин Айнӣ аст. мо бо суоли болозикр аз шаҳрвандони шаҳри Бохтар пурсон мешавем ки оё медонанд дар пули миллии панҷсомона акси ки тасвир ёфтааст. рафтем. Акаҷон вақт намерем, як бозӣ дорем. Як суол метем. Донисти 5 сомон метем ака. Дар пули миллии панҷсомона акси ки аст? Садриддин Айнӣ. Ки аст Садриддин Айнӣ? Садриддин Айнӣ. Нависанда. Ягон асараш намедонед? Медонам аз як вақт надорам. Соли таваллудш намедонед ки? Соли таваллудш не. ба ҳар ҳол шумо донистед ки дар пули миллии Садриддин Айнӣ аст ва шумо табрик мекунем. Ва пули шуморо меспорем. Шарти бозӣ мо ҳамин аст. Ҳамин ягон نه بدون من خیلی هیچ اهمیت نداشتم. یگون چی اهمیت نداشتم. Садриддин Айнӣ. Ки аст он кас? Он кас нависанда, шоир. Ягон асараш намедонед? Дохунда. Дар бораи чӣ меравад асараш? Дар бораи писар бинам. Дар бораи писар? Ба ғайри дохунда ягон асараш намедонед? Садриддин Айнӣ. Ки аст он кас? Қаҳрамони халқи тоҷик. Ба ғайри из? Хеле ба ғайри. Ба ғайри қаҳрамони халқи тоҷик бо ки ҳастанд? Ба ғайри қаҳрамони халқи тоҷик бо ки ҳастанд? Ба ғайри қаҳрамони. Рости гап ҳам қаҳрамони халқи тоҷикшо медонам. Соли таваллудш намедонед? Соли таваллуд чи аввал бия пансионда шумина. Намедонам. Ягон масъалаш намедонед? Масъалаш қаҳрамони халқи тоҷик наи чира ба тоҷикӣ гардондагиай? Чира? Забони форзиро ба тоҷикӣ гардондагиай? Ягон асараш намедонед? Асаре ки бевосита асари бадеӣ нависондагӣ аст, як асаре? Ягон асараш не. ба ҳар ҳол табрик мекунем, шумо соҳиби 5 сомона шудед. муборак шавад. Раҳмат. Садриддин Айнӣ. Садриддин Айнӣ ки ҳастанд? нависанда қаҳрамони миллат. Ягон масъалаш намедонед? Вай. Чӣ буд? Ёдам намеояд. Бисёр хондагӣ будам, ҳамона бачагӣ набуд, чӣ буд? Ёдам намеояд. ба ғайри қаҳрамони халқи тоҷик бо ки ҳастанд Садриддин Айнӣ? Шоир, нависанда халқи тоҷик ҳастанд. соли таваллудш намедонед? Ёдам намеояд. 31 аю? ҳамаша 31 аю? Ё 29? ёдам намеояд. Эда чанд ва умри мо ҳақиқаям да ёдмон намест. ҳамаша ба ҳар ҳол шумо ёфтед ки дар пули миллии панҷсомона аксе ки аст. барои худд табрик мекунем ва тӯҳфаи шуморо ба шумо месупорем. ин тӯҳфаи шумо. ин тӯҳфаи шумост. پنجسومانه бале. صدرالدین عینی. ки аст Садриддин Айнӣ? شاعر. шоир? ягон асараш намедонед? نه تمام. марҳамат. ин ҳаққи шумо. як бозии зеҳнӣ дорем. будида соҳиби 5 сомон мешавед. дар пули миллии панҷсомона акси ки аст? не набинохед будида. донистед шумо соҳиби 5 сомон мешавед. ки? бобоҷон ғафур аниқ? Садриддин Айнӣ. ки аст Садриддин Айнӣ? Садриддин Айнӣ сардафтари классики тоҷик. кадом сол таваллудш медонед? Соли таваллуд ча намедонам, медонам. ягон асараш намедонед? Асараш кия? медонам, асар дар ёдам нест. ба ҳар ҳол шумо донистед ки дар пули панҷсомона ки аст. ба ҳамон хотир табрик мекунем, шумо соҳиби 5 сомон гардидед. ин акаҷон барореко Дар пули панҷсомона. 5 сомона дар акси ки аст? صدرالدین عینی. ки аст он? سردفتر ادبیات کلاس توجیه. ягон асараш медонед мутолиа кардагӣ? و کدیم که عیاد مرمدگی روسیه. ташаккури зиёд. инам вурди шумо. مالی رحمان.